аслан тибқи хабарҳои охирин ҳоло беш аз 125 000 мусулмонони роҳинҷа мехоҳанд аз хушунатҳои мақомоти Мянмар дар кишвари ҳамсояи Бангладеш паноҳ баранд. баъзе хабарҳо вуҷуд дорад ки мақомоти Мянмар барои ҷилавгирӣ аз фирори мусулмонон ин роҳҳои гурези онҳоро минакорӣ кардааст. Бигӯед ки ҳоло вазъият чӣ гуна аст? бале, воқеан ҳам тибқи хабари тозаи Reuters ки бо такя ба манобеъи худ нашр кардааст, мақомоти Мянмар қисмати марзии худро бо Бангладеш минакорӣ кардаанд. тавре гуфта мешавад, онҳо аз ин тариқ мехоҳанд мусулмононе ки ба Бангладеш фирор кардаанд ба Мянмар барнагарданд. ҳоло тибқи ҳисобҳо 150 000 мусулмони роҳинҷа аз Мянмар дар Бангладеш паноҳ бурданд. бубинед, мушкилот миёни мардуми будоӣ ва ҳам мусулмонони роҳинҷа ҳанӯз пештар аз ин шурӯъ шуда буд, пештар аз он ки 400 нафар мусулмонон қатл шуданд ва мусулмонон ба дидбонгоҳи полис дар Мянмар ҳамла карданд. пас ҳамин сарчашмаи низоъ аз куҷо аст ва роҳҳалли мушкилот дар чист? асоси мушкилот дар он аст ки онҳо мардумони дигар ҳастанд. роҳинҷиҳо мегӯянд асли онҳо мусулмон аст. эҳтимолан аз қавмҳои араб ва ё форсҳои тоҷире мебошанд ки ба ин ҷо омадаанд. забони онҳо дигар аст, каме ба забони гуфтугӯи бангладешиҳо шабоҳат дорад. онҳо аз зумраи мардуми мазлуму таъқибшуда мебошанд. дар Мянмар онҳоро ба унвони муҳоҷирони ғайриқонунӣ мепиндоранд ва ҳукумат дар аксари ҳолатҳо ба роҳинҷиҳо шаҳрвандӣ намедиҳад ва гоҳ-гоҳе миёни онҳо ва мардуми будоӣ хушунат бурӯз мекунад. ва тавре ҳам шумо ишора кардед, моҳи август бархурди навбатӣ миёни онҳо ба амал омад. ҳоло аксари роҳинҷиҳо талош доранд аз Мянмар фирор кунанд. аллакай 400 нафар мусулмонон кушта шуданд. ҳатто бештар аз ин ҳам мақомоти Мянмар ҳаракати роҳинҷиҳоро дар ҳудуди кишвар маҳдуд карда буд. дар бораи ҳалли ин низоъ гуфтан хеле мушкил аст. аз берун талошҳои ба эътидол овардани вазъ ба мушоҳида мерасад, вале ҳатто он созмонҳои байналмилалие ки мехоҳанд кӯмак кунанд бо монеа рӯбарӯ мешаванд. барои чӣ маҳз ҳоло вазъият ба ин ҳад даҳшатбор шуд? ин ҳолат метавонад чанд омил дошта бошад. ман дақиқан сабаби ҳамлаи мусулмононро ба дидбонгоҳе ки ба хушунатҳои феълӣ асос гузошт намедонам. пайдоиши як гурӯҳе аз роҳинҷиҳо ки мегӯянд бо истифода аз хушунат аз ҳаққи мусулмонони Мянмар дифоъ мекунанд вазъро боз ҳам мураккаб мекунад. ман намегӯям ки ин гурӯҳ айбдор аст, вале аз нигоҳи ман он боиси боз ҳам муташаннистар шудани авзо шудааст. Спасибо огромное. Ташаккур зиёд барои суҳбат. Ёдовар мешавем ки дар суҳбат бо мо буданд Стивен Гутерман, раиси бахши хабарии англисии радиои Озодӣ. Хорошего дня и спасибо за беседу. Спасибо вам.